салом алейкум дӯстони азиз, шабнами ҷурабек ҳастам, рубинови директори ширкати Фаберлик. ҳар як адами шуморо ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. кори мо беҳтарин кор. вақте ки регистратсия шуден аз ҳисоби ширкат шир пули бонус пули 20,000 бонус мегирен. вақте ки дар 8 каталог директор шуден 20,000 бонус мегирен, 4,000 маош мегирен. ҳамаи шуморо даъват мекунам ки ҳамихе пачка дар хона шишта пул кор кунен. бисёриҳо мегӯянд ки Фаберлик дурӯғ ай, духтаро кадоме бовар намекунанд. аз ҳисоби ширкат дига давлатҳо мо тамошо рафтем, ҳар сол мо дар путёвкаҳо ҳар давлатҳо меоянд. духтаро кадометон бихоҳен қати мо ҳар шаҳр тамошо карда брем биёен, як зани муваффақ шавен, маошҳои беҳтарин гирен, мада нависен. ма шуморо ба кор қабул мекунам. иншолло ба ҳама қуллаҳои баланди Фаберлик мерасем.